соли 2021 ба соҳаи маориф 56 миллиард сомонӣ маблағ ҷудо гардидааст ки ин нисбат ба соли 2020 12% зиёд мебошад. Ин рақамро Шӯҳрат Саидзода, мудири кафедраи сиёсатшиносии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон зимни ироаи нуқтаҳои муҳими паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз дошт. аз ҳисоби ҳиссаи буҷаи гиребагар 20% буҷаи Тоҷикистон ба соҳаи маориф рост меёбад ки ин маблағ барои як кишваре ки имрӯз рӯ ба тараққӣ аст, рӯ ба ҳадафҳои бузурги иқтисодӣ, барномаҳои мушаххас дар самти беҳбудбахштани соҳаҳои хоҷагии халқ, иқтисодиёт, дар маҷмӯъ аламин маблағ ба соҳаи маориф ин бисёр ҳиссаи назаррас ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки сарвари давлат ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи зиёд дошта ҳамасола баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати таълим ва ба истифода додани мактабу биноҳо тадбиру чораҳои зарурӣ меандешанд. аз соли 1991 то ба соли 2020 дар кишвар 3020 муассисаҳои таҳсилоти миёнаву олӣ барои 1 миллиону 300 ҳазор нафар ҷойи нишаст, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ки ин теъдод назаррас арзёбӣ гардид. имрӯз 245 ҳазор донишҷӯён дар мактабҳои олӣ таҳсил мекунанд ва ба ғайр аз ин 40 ҳазори дигар ҷавонони тоҷик берун аз Тоҷикистон дар ҳамчун донишҷӯ дар зинаҳои магистратура, аспирантура таҳсил доранд. дар маҷмӯъ 285 ҳазор донишҷӯён ҳамчун мутахассис таҳсил карда истоданд ва оянда вақте хатм мекунанд. албатта ин миқдор барои иқтисодиёти кишвар кам нест, вале гап дар сари сифати таълим меравад ки то куҷо ҳамон донишҷӯёне ки имрӯз хатм мекунанд донишгоҳ ҳамчун мутахассис шуда кор карда метавонанд. ва нигаронии роҳбари давлат ҳамин аст ки бояд аламин донишҷӯе ки имрӯз таҳсил мекунад мақсаднок, ҳадафмандона, албатта дар ҳамин самт ҳиссаи падару модар ва омӯзгорон бисёр назаррас аст. бояд гуфт ки вохӯрии вакилони маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фаъолони ҳукумати мамлакат дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов доир гардид. дар вохӯрии намояндагони тамоми мақомоти ин ҷамоат, муассисаҳои таълимӣ, имомхатибон, раисони маҳаллаҳо, марказҳои саломатӣ ва фаъолони ҷамоат ширкат доштанд. уғулой Умарова, доценти Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров зимни ироаи нуқтаҳои муҳими паёми пешвои миллат таъкид дошт ки истиқлолияти кишвар ба осонӣ ба даст наомадааст ва бояд барои ҳар як толибилми муассиса аз воқеаҳои замони ҷанги шаҳрвандӣ ва қаҳрамониҳои президенти кишвар ёдовар шуд, то дар зеҳни кӯдакону наврасон ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ҷоннисорӣ нисбат ба ватан модар бедор гардад. ки чихел хунрезӣ шадид шуд, кӯчаҳои Душанбе ҷойбор шуда хун мерехт. ҳамин пуртоқатона мардона рафтор карда истода зиёда аз 1 миллион иҷбориҳо гурезаҳоро аз хоки бегона аз Афғонистон боз гардонданд, хона ҷой доданд, манзил доданд, ба кор таъмин карданд, хӯрока доданд, пӯшока доданд. ҳамаи ин чиза чунки моличҳо бисёр ҳастанд ва мо инро биёем ҳамин чизо ба мафкураи бачаҳо ҷо карданд. овардани сулҳу ваҳдат аз ҷониби президенти мамлакат бо албатта дастгирии хоки азиз ин дар тамоми ҷаҳон мавриди омӯзиш қарор гирифт. як давлати ҷангзадии кӯчак аммо кораш кам, як давлати ина ҳама сарои давлатҳо мегӯянд. ҳамчунин дар вохӯри дигар паҳлӯҳои паёми пешвои миллат аз ҷониби фаъолони ҳукумат мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор гирифта таъкид кардид ки паёми пешвои миллат ин раҳнамои оянда ва нақшаи муайян баҳри рушди соҳаҳои хоҷагии халқ ба ҳисоб меравад. инчунин дар охир Дилбар Турсунзода, муовини раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба масъалаи терроризму экстремизм рӯ оварда таъкид дошт ки дар ин вазъ мебояд падару модарон аз рӯи фарзандони худ корбарӣ намуда назоратро боз ҳам ҷоннок намоянд, зеро хоинони миллат аз дур бо ҳар гуна роҳу васила ҷавононро гумроҳ намуда бар зидди миллати худ равона месозанд. таъкид гардид ки ба масъалаи мазкур диққати махсус дода шавад. дар вохӯре оид ба масъалаҳои соҳаи тандурустӣ, алалхусус бемории коронавирус, соҳаи кишоварзӣ ва дигар масъалаҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотии Хабар.